салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки хуб ҳастед. моҳи шарифи рамазон муборак бошад, хаста набошед, дуогӯ бошед, дуогӯи ватан модар бошед, инчунин дуогӯи мо бошед. дӯстои азиз, инчунин мо низ дуогӯи шумо ҳастем. аллоҳ барори коратон диҳад, ҳамеша сарбаланду пирӯз бошед. дӯстои азиз, мо мисли ҳар вақта дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. канали фикри шумо шиори мо аст. дӯстои азиз, мо як навор карда будем. Любов Александровна, як хоҳари мо ба ҷои кор таъмин кардан. хоҳари мо аз шаҳри Хуҷанд будам, фикрам дар интернет дар канали мо ёфта рафтан то 15 ма як кор мекардиянд, баъд ба шавҳар мебаромадиянд. Любов Александровна мо дина занг задан, гуфтанд ки бо хизмати шумо ба мо дар кор аст, як реклама кунед. Любов Александровна хеле инсони хоксор ҳастанд, яке аз духтур ҳастанд, дар Кремл духтури кор кардаги. дӯстои азиз, хеле инсони хоксор ва инсони мисол бой ҳастанд, мехоҳанд дар хонаи худ як мисол ёрдамчӣ дошта бошанд. барои ҳамин наворро поделиться кунед, шояд як хоҳари мо ба ҷои кор таъмин мешавад. ин ҳам иншоалло савобаш ба мо мерасад. номраи Любов Александровна дар зери навор мешавад. дӯстои азиз, хоҳарро фақат занг зананд, илтимос. кор подмоскови. дӯстои азиз, гуфта намонад авиакаси мо коркар истодааст, инчунин бародарои дар шаҳри Екатеринбург ба кор таъмин мекунем, инчунин хоҳароям. номраи ман дар зер навор мешавад, авиакаса низ кор карда истодааст.